ин аввалин нахуст намоиш дар соли 2020 аст ки аз ҷониби аҳли эҷоди театри давлатии академияи драмавӣ ба номи Абулқосим Лоҳутӣ пешкаши тамошобинон гардонида шуд. Ба рӯйхати намоишномаҳои дар соли 2020 тавлид шуда спектакли Диоген аввалин шуда шомил гардид. Ин асари тозаи эҷод дар таҳияи коргардонӣ шинохта ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон Султон Усмонов рӯи саҳна омад. Намоишнома аз рӯи асари адибони рус Борис Рацер ва Владимир Константинов дар тарҷумаи Ҷумъа Қуддус тавлид шудааст. Коргардон мегӯяд ки тамринҳо барои таҳияи ин намоишнома ҳамагӣ 1 моҳ пештар шурӯъ шуда буд ва аҳли ҳунари театри Лоҳутӣ бисёр шоданд ки аз оғози сол бо асари тозаи эҷод бо мухлисони худ рӯбарӯянд. Асар солҳои 70-уми асри гузашта навишта шудааст, вале масъалаҳое ки дар он ба миён гузошта мешаванд дар хури ҳаёти имрӯзаи ҷомеа мебошанд, мегӯяд коргардон Султон Усмонов. гарчанде ки масалан солҳои 70-ум навишта шуда бошад асар, имрӯз ҳар як сухане ки аз рӯи саҳна садо метеду тарафи тамошобин вай равона шудааст, як масъалаҳои имрӯза мебардорад. ҳамон гапое ки унҷа ба асар ба проблемое ки ҳаст, имрӯз уно бисёр барои мо заруранд. аслан мо барои ҳамин даст задем ба ҳамин асару рӯи саҳна овардем. намоишномаи нави театри Лоҳутӣ дар бораи файласуфи юнони қадим Диоген нақл мекунад ки бо амалу ҳаракатҳои худ атрофиёнро ба ҳайрат меорад, ба андешаи касе ҳақиқатҷӯб ва ба назари нафарони дигар беақлу девона менамояд. чаро чунин аст? ба ин суол тамошобинон баъд аз тамошои спектакл посух мегиранд. бояд гуфт ки ҳунарпешаҳои театри давлатии академияи драмавӣ ба номи Абулқосим Лоҳутӣ дар оянда низ барои саҳнавӣ гардонидани намоишномаҳои тамошобоб ва пурратар гардонидани репертуари театр нақшаҳои зиёд доранд. аз ёд намебарем ки дар пеш ҷашни асосии мо 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва аслан саъю кӯшиши ҳамаи мо, ҳамаи коргоҳи ҳозири театр дар он аст ки як чизе омода кунем, ҷустуҷӯ дорем ҳама тарафа. як чизи рӯи саҳна биёд ки ҳамон як чизи арзанда шавад, як рӯза не, як чизи диданбоб шавад аз тарафи тамошобин, ҳам як тӯҳфае шавад барои масалан 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон. намоишномаи Диоген ҳаминак шомили репертуари театри Лоҳутӣ гардид ва акнун аз рӯи нақша дар рӯзҳои муайян пешниҳоди тамошобинон гардонида хоҳад шуд. ҳунармандон боварӣ доранд ки ин спектакл низ ба дӯстдорони асарҳои саҳнавӣ писанд меояд.